гурӯҳе аз муштариёни Тоҷпромбонк баъд аз он ки роҳбарони Бонки Миллӣ онҳоро қабул накарданд, назди парлумон ҷамъ омаданд. онҳо аз мақомот талаб доранд ки тақдири бозгардонии амонатҳояшонро шарҳ диҳанд. мо як умеди калон қатӣ мана 5 чоршанбе ки фақат меоем дар назди қабул ки ҳамин моро қабул кина, ба дарди дили мо бираса, дарди дили моро пурсон кина. ягон бор назди мо набиромадааст, ин намехоҳад биромадан, ин моро гӯш карданам намехоҳад, моро диданам намехоҳад. ман намефаҳмам. ин гурӯҳи 7 нафара мегӯянд, як вакили парлумон онҳоро қабул карда машварат додааст ки ба таври хаттӣ муроҷиат намоянд. ин муштариёни бонки муфлисшуда таъкид мекунанд, бо гузашти солҳо касе ба додашон намерасад. дар вақташ гуфт ки дар бонкҳо сум мондем 4 сол шуд. ман даже суғуртама нагирифтам. 2017 сол, 2018 23 сол шуд. суғуртама наметавонам 17,5 сомон. муштариёни бонк таъкид намуданд ки моҳи марти имсол муҳлати бозгардонии амонатҳояшон ба поён мерасад ва кашолкорӣ дар фурӯши амволи бонк онҳоро бештар нигарон кардааст. ҳамаи коро бугум ки секрет махфӣ мегузашт. ҳозир кам сиршон биромадааст ки чизое ки 1,700,000 ура 400,000 фурӯхтан, чизое ки 20,000 40,000 ура 7,000 фурӯхтестанд. фақат барои кисаи хичон кор кардан. ташвиши ин гурӯҳи сокинон аз бозпас гирифтани пасандозҳои худ дар ҳолест ки додгоҳ ҷамшед зиёев раиси собиқи Тоҷпромбонкро ба 8,5 соли зиндон маҳкум кардааст. масъулони Бонки Миллӣ дар тамосҳои мо дар робита ба шикояти муштариён посух надоданд. як моҳ пеш Фирӯз Шарипов, масъули тақсими амвол ва дороиҳои Тоҷпромбонк, гуфта буд ки беш аз 30 миллион сомонӣ амволи мардум дар бонк мондааст ва бояд баргардонида шавад. дар пайи ба миён омадани мушкили молӣ дар Тоҷпромбонк, аввали соли 2017 Бонки Миллӣ парвонаи онро бозхон кард. ҳоло садҳо муштарӣ мунтазири бозпас гирифтани пасандозҳои худанд.